салом дӯстон, дирӯз манжуик шоҳиди як шоҳасари футболи ҳақиқӣ буд ки каталониҳо Баварияро бо як маҳорати комил шикаст доданд. Даста таҳти роҳбарии Флик як бозии бузург нишон дода ба рақиб шонсе барои бозгашт нагузошт. То ин дам дар 6 рақобати охире ки Барселона бо Бавария рӯбарӯ шуда буд, нилнориҳо наметавонистанд ғалабаи муқобили машинаи олмонӣ ба даст оранд, вале ин бор он машина аз ҷониби муҳандиси олмонӣ аз кор бароварда шуд. Гап сари Флик меравад ки имрӯз Барселонаро бо қадамҳои бузург ба пеш бурда истодааст. қаҳрамони асосии ин шоми пурҳарорат вингери бразилӣ Рафиня буд. Бо хетрики худ ӯ на танҳо дарвозаи Нойерро шикаст, балки тамоми бозингарони хатти дифоии Баварияро дар ҳар як лаҳзаи бозӣ дучори таҳлука кард. Ҳар як голи ӯ шоҳкории воқеӣ буд, аз дриблинги олиҷаноб то зарбаи ҳадафрас ба дарвоза. Ҳамлагари полшагӣ Левандовски низ худро дар ин рақобат нишон дод ва як голи Барселонаро бо ҳунар ва таҷрибаи зиёдаш ба номаш навист. Имрӯз бар аксияи бозингарони ҳарду даста менигарем ва мебинем ки олмониҳо ин бохти шармандаворо чӣ хел шаҳр доданд. моро то охир ҳамроҳ бошед. Футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи зарури дар комментария. Ба ҳама муваффақият. барои ман ин як шаби орзуҳо буд. Бо шарофати дастгирии ҳамдастагонам ва заҳмати даста ман тавонистам хетрик кунам. Ин пирӯзӣ ба ҳамаи мо тааллуқ дорад, зеро бе ҳамдигар ин корро наметавонистем анҷом диҳем. баргаштан ба бозӣ бо Бавария ҳамеша пур аз эҳсосот аст, аммо имрӯз ман пурра ба ғалабаи Барселона тамаркуз кардам. голи ман рамзи ҳадафи умумии мо барои ғалаба ва пеш рафтан дар ин мусобиқа аст. мо ҳадафҳои бузург барои мавсими ҷорӣ дорем. дар пеш моро бозии Эл Классико интизор аст ва мо бо омодагии ҷиддӣ дар он бозӣ иштирок хоҳем кард. ҳар дафъа ки Бавария кӯшиш мекард дарвозаи моро рахна кунад, мудофиаи мо ором буд. мо бо як ҳамдигарфаҳмии амиқ бозӣ кардем ва ин натиҷаи кори дастаҷамъист. мо имрӯз аз ҳама ҷиҳат беҳтарин бозии худро нишон додем. ин пирӯзӣ ба ҳамаи мухлисон ва ба онҳое ки ҳамеша ба мо бовар доштанд бахшида мешавад. аммо кори мо ҳанӯз ба анҷом нарасидааст ва ин танҳо оғози роҳ аст. дар пеш боз як рақобати сангин дар Ла Лига моро интизор аст. ҳадафи даста пирӯзӣ дар Эл Классико мебошад ва мо муқобили Реал бо омодагии ҷиддӣ меравем. Барселона имрӯз дар сатҳи олӣ буд. мо кӯшиш кардем, аммо хатогиҳои такроршавандаи мо онҳоро боз ҳам қавитар кард. мо бояд баргардем ва барои бозии навбатӣ омодагӣ бинем. Барселона бо ин пирӯзӣ на танҳо рақиби пурқувваташро мағлуб кард, балки қудрати худро дар ин авҷи мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо нишон дод. Бо ҳамлаҳои доимӣ ва мудофиаи устувор, онҳо комилан дастаро таҳти назорат доштанд. Бавария натавонист ҳеҷ роҳе барои шикастани ин девори каталонӣ пайдо кунад. ҳарчанд тими олмонӣ бо тамоми қувваи худ кӯшиш кард ва ягона голе ки зад, он танҳо далели оромшавӣ барои бозӣ буд. акнун Барселонаро Реал Мадрид интизор аст. Эл Классико охири ҳамин ҳафта доир мешавад ва моро як набарди титанҳои испанӣ интизор аст. ҳатман обуна шавед ва оиди ин бозиҳо маълумотҳои ҷолибро сари вақт аз футбародарон бифаҳмед. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ, тансияту хонаобод бошед.